ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, тамошобинони шабакаи варзиш ва футбол, хушомадед ба маросими қуръапартоии 1xbet чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ дар соли 2025. имрӯз дар маросими қуръапартоии мусобиқа намояндагони бошгоҳҳо, масъулин, мураббиён ва ҳамчунин бозингарон қарор доранд ва оғози мавсими имсола ки сар аз моҳи марти соли ҷорӣ аст, қуръакашӣ ҳам қабл аз ҳамин мусобиқа баргузор мешавад ва имрӯз мо бо шумо ҷамъ омадем то маросими қуръакашӣ ба таври шаффоф ва ба таври мустақим тавассути шабакаҳои телевизиони мо пахш гардад. бори дигар хуш омадед ва қабл аз оғози маросими қуръапартоӣ пеш аз ҳама суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед ва баъдан боз маросим идома хоҳад кард. ташаккури зиёд, саломат бошед ва тибқи муқаррарот ҳамасола чемпионати Тоҷикистон сар аз соли гузашта миёни 12 дастаи беҳтарини Лигаи Олӣ баргузор мешавад ва мутмаин ҳастем ки имсол ҳам мусобиқаи Лигаи Олӣ назар ба солҳои пешин боз ҳам хубтару беҳтар мешавад. Сату сифати бозиҳо дар сатҳи баланд умедвор ҳастем ки баргузор мегардад ва тибқи натиҷаҳои соли 2024 як даста аз Лигаи якум ба қатори дастаҳои Лигаи Олӣ шомил гардид. ин бошгоҳи футболи ҳулбуки ноҳияи восеъ аст ва ин дастаро ҳам хушомадед мегӯем ба қатори оилаи Лигаи Олӣ футболи кишвар ки беҳтарин дастаҳо барои мақому мартаба талош мекунанд. ҳарчанд аз Лига якум дастаи Парвоз ҳам имкон дошт, аммо дар бозиҳои рафту баргашт таври шумо медонед дар муқобили дастаи Панҷшер аз Ҷалолиддин Балхӣ ба мағлубият дучор омад ва рақобатҳои худро дар Лигаи якум идома медиҳад. ва ҳоло қабл аз маросими қуръакашӣ сухан ба ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Сайвалӣ Дониёрзода дода мешавад. марҳамат. дӯстони азиз, ҳамкасбони муҳтарам, меҳмонони гиромӣ, ташрифи шуморо ба маросими қуръапартоии бозиҳои чемпионати Тоҷикистон дар соли 2025 шодбошу хайрамақдам мегӯям. боиси ифтихор аст ки футбол дар кишвари соҳибистиқлоламон яке аз намудҳои варзиши маҳбуби оммаву хоса ба ҳисоб рафта, дар меҳвари асосии сиёсати варзишии роҳбарияти кишвар, хосатан таҳти дастгирӣ ва зери назорати доимии пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол рушд ва инкишоф ёфта истодааст. итминони комил дорем ки мулоқоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо аҳли ҷомеаи футболи ватанӣ ки 3 феврали соли 2025
баргузор гардид, заминаи устувор барои рушди ҳамаҷонибаи футболи меҳан, хосатан футболи клубӣ хоҳад гардид. бо назардошти нуктаҳои зикршуда мо масъулинро зарур аст ки ҷиҳати иҷрои саривақтӣ ва бо сифати дастуру супоришҳои президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ чораҳои таъхирнопазир андешем. қайд кардан ба маврид аст ки мувофиқи қарори Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар мавсими футболи соли ҷорӣ дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ 12 даста дар 2 марҳила баромад хоҳанд кард. дар интиҳо умедворам ки бозиҳои чемпионати Тоҷикистон дар мавсими ҷадид боз ҳам ҷолибтару ҷазобтар гардида, рақобати солиму дидании бошгоҳҳои кишвар хотираи мухлисони футболи ватаниро дар дохил ва хориҷи кишвар шод мегардонанд. ташаккур аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. саломат бошед ва дӯстони азиз, бовар дорем ки имсол баъд аз мулоқоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи кишвар муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шукӯҳу шаомати футбол дар соли 2025 боз ҳам боло меравад ва ҳам майдонҳо, ҳам дастаҳо, ҳам масъулини дастаҳои футболи кишвар барои беҳтар кардани рақобатҳо дар Лигаи Олӣ саъю талош меварзанд. ва чӣ тавре ки медонед, тибқи натиҷаи мавсими гузашта 12 даста дар ҷадвал ҳамин гуна қарор гирифтанд ва танҳо тими Куктош аз ноҳияи Рудакӣ бинобар сабаби натиҷаҳои наонқадар хуб мусобиқаи Лигаи Олиро тарк кард ва ба ҷои ин даста қаҳрамони Лигаи якуми футболи мамлакат, клуби футболи Ҳулбук ба қатори дастаҳои Лигаи Олӣ шомил гардид. соли гузашта Истиқлол унвони қаҳрамониро ба даст овард ки имсол шарафи футболи моро дар мусобиқаи Лигаи қаҳрамонҳои дуи Осиё намояндагӣ мекунад. клуби футболи Хуҷанд ва клуби футболи Равшан зинаҳои дуввум ва севумро ба даст оварданд ва баъдан дастаҳои дигар дар ҷадвали мусобиқа ҳамин тавр қарор гирифтанд. як чизи дигарро бояд хотиррасон кунем ки клуби футболи Регар Тадас соли гузашта барандаи ҷоми кишвар шуд ва имсол ин даста ҳам шарафи футболи моро дар Лигаи қаҳрамонҳои дуи Осиё намояндагӣ хоҳад кард. ба ин даста ҳам барор мехоҳем ва бовар дорем ки дар сатҳи Осиё ҳам футболи мо дар соли 2025 боз шукӯҳу шаомати баланд мегирад. ва чун анъана, дӯстони азиз, дар маросимҳои қуръакашӣ ҳатман ба мо кӯмак мекунанд собиқ бозингарони тими миллӣ ва ҳамчунин футболбозоне ки дар дастаҳои футболи кишвар фаъолият карданд ва ҳоло ишонро ба саҳна даъват мекунем. шурӯъ мекунем аз чемпиони дукаратаи Тоҷикистон дар ҳайати дастаҳои Варзоб ва Вахш, дорандаи медалҳои тиллои ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2006 ва 2 карат беҳтарин дифоъгари Лигаи Олӣ Субҳон Хоҷамов. Субҳон Хоҷамов барои мо шумо ошно ҳастанд. ғайр аз ин айни ҳол дар бозиҳои Лигаи Олӣ ҳамчун комиссари бозӣ ҳам муаррифӣ мешаванд. ба шумо мавсими нави футболи кишвар муборак бошад ва чӣ ёдҳое, чӣ хотироте аз рақобатҳои Лигаи Олӣ доред ки барои шумо бештар нақш бастааст ва ҳамеша агар замони футболбозии худро ёд кунед, ҳамон лаҳзаҳо ба ёди шумо мерасанд? ташаккури зиёд. ман аз фурсати муносиб истифода бурда барои дар инҷо дар маросими қуръапартоӣ ҳузур дорам ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ва дар мавсими нав яъне бурбордӣ хоҳонам. он чизе ки шумо гуфтед, дар чемпионати Тоҷикистон бозиҳое буданд ки хеле душвор, яъне бозиҳое ки сермухлис буд, яъне дар шаҳри Колоб дастаи Колоб бо дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе қувозмоӣ карда буд. бениҳоят бозӣ вазбин гузашта буд. ҳама яъне дар хотир монда буд ки шумо шоҳиди ҳамон бозӣ будед? бале, ман шоҳиди ҳамон бозӣ будам. бозӣ ҷолиби хушрӯ буд, лекин фазои бозӣ ҳам дигар хел буд. вақте майдон пур аст, ин як шаҳомати хуб аст. бале, хуб, агар ба давраи футболбозӣ шумо таваҷҷӯҳ кунем, шумо бештар муҳофизатгар будед ва шуморо бо як тахаллуси бисёр ҳам аҷиб ном мегирифтанд, Сколский, яъне бештар бозингаре ки паткат мекунад. ин аз куҷо аст ва чаро ин тавр мегуфтанд шуморо? акид ҳар як футболбоз як
وای خودش قطعی میگوین یکیش هر یک نام دارن لقب که یگان چیزی شوخوار قطعی چون شوخی میکنن میگوین خیلی باشد هم بچه‌ها که هم خیلی میگفته باشه اما ایراد بدیل قدر سخت قبول نمیکردیم. تشکر زیاد. امیدوار هستم از همه بازی دشوارترین وقتی شما در لیگ اولی بازی میکردید مقابل کدام بازیگر بود؟ مثلا با بسیاری از فوتبالبازان سابق صحبت میکنیم میگن که مقابل جامی خان محیدینوف بازی کردن بسیار دشوار بود. برای شما چی؟ برای من شخصا همون هجومکنایی که تکنیش نمیگوین با آنها دشوارتر بود برای اینکه نمیدونستیم که کدام حالت و کدام عمود قرار را قبول میکند. بله. با همین قدر با بازیگری که تکنیش نبود با آنها دشوارتر بود بازی کردن. بله تشکر زیاد. سبحان خوجام بودند دوستان عزیز که به سوالهای ما پاسخ گفتند و حالا مهمان دوم ما در 10 سال اخیر یکی از ستاره‌های فوتبال کشور هم گوییم خطا نمیکنیم بهترین بازیگر تاجیکستان در سال 2014 5 کرات چمپیون تاجیکستان در حیط باشگاه فوتبال استقلال بازیگری که سالهای 2008 تا 2020 در تیم ملی بازی کرده است نوریدین давронов. نوریدین شما رو هم خوش آمدید میگیم و شما هم آغاز موسم امسال مبارک باشد. وقتی شما همچون فوتبالباز در دسته استقلال فعالیت خود را شروع کرده بودید شاید این سالهای 2011-12 بود اگر خطا نکنم میگفتند که این وارث کریستیانو رونالدو در تاجیکستان است. چرا این طور میگفتند؟ شاید اسلوبی بازی شما رو پای برده بودند یا که همون یا استیلی که شما داشتید مانند بود با رونالدو؟ سرول اظهار مینه‌داری را بیان میکنم که اولین بار در این چهاربینی مذکور در قرعه کشی حضور دارم. حاضرین گرامی در یوشی در جوانی بسیار میخواستم با مانند کریستیانو رونالدو بازی کنم و اصول بازی او را تماشا میکردم و حالتهای تکنیکی رو و فکر میکنم که از این سبب بسیاری مردم اهمیت دادن و چنین تخلص رو به من دادن. بله و دوره‌هایی که شما بازی کردید در تیم استقلال بسیار اگر بگیم دوره‌های طلایی هم بود خطا نمیکنیم چون که استقلال 2 کرات در فینال جام کنفدراسیای فوتبال آسیا برآمد کرد که این در تاریخ فوتبال کشورمان اولین بار بود و پیش از این سال 2012 برنده جام پرزیدنت کنفدراسیای فوتبال آسیا شد. خب از همه لحظه خاطرمون در فعالیت شما در دسته استقلال در لیگ اولی کدام بازی‌ها بود کدام لحظه‌ها بود که در خاطر شما نقش بسته است؟ لحظه‌های خاطرمون زیاد بودن. لحظه‌های خاطرمون سراول چخل که یکی سوکان گفتن بازی با دسته رفشن در کلوب آرینا. بله در کلوب یکی سوکان شاهد بودن ما در میدان بودیم با دسته استرافشن هم در یاد بود برای اینکه مخلصان دسته استرافشن هم خیلی مخلصان خوب هستن اما جای اول این فینال جامی کنفدراسیای فوتبال سال 2015 که ما متاسفانه باختیم این بازی تا حال از یاد نمیبره. بله واقعا هم بهترین نتیجه بود و 2 کرات هم تاجیکستان میزبانی همین فینالی بازی ها شد که ما افتخار میکنیم که سال تا سال شهر دوشنبه و جمهوری تاجیکستان مکانی برگزاری مسابقه های مهم سطح بلندی آسیا شده است. اینطوری سپاس میکنیم و دوستان عزیز سبحان خوجاموف نوریدین давронов ما را همراهی میکنند در مراسم قرعه کشی یک ایکس بی چمپیونات تاجیکستان در سال 2025 و ترتیبی برگزاری قرعه پرتایی برای همه ما و شما معلوم است. برای بیننده های شبکه ورزش و فوتبال گفتنی هستیم که طبق سیستم برگر مرحله قرعه پرتایی برگزار می شود. خب اینجا از رقم 1 تا 12 یعنی در یک جدول نوشته شده است. بعدا از طرف دیگر وقتی دسته ها معین می شوند با رقم گذاری همینطور در دور اولی لیگ اولی با هم روبرو خواهند شد. خب در سبد ها اول همچون در سبد یکم شهرهای سرخ که اونجا رقم است بعدا در شهرهای دوم رنگی سبز نامی دسته ها. برای همین از نوریدین давронов خواهش میکنیم که رقم اولین رو از سبد بیرون کنند و بعدا باز نوبت به سبحان خوجاموف رفتیم. رقم 7 دوستان عزیز خب میبینیم که زیر رقم 7 کدام دسته حالا در جدول معین می شود. رفتیم.
гарм кардаед? бале. бояд маросими қорапартоӣ ҳам гармтар шавад. хуб, зери рақами ҳафтум Истаравшан. дастаи Истаравшан ҳоло таҳти рақами ҳафтум номнавис мешавад. баъд аз чанд лаҳза ҳамкорони мо барои шумо маълум хоҳанд кард ки Истаравшан таҳти рақами ҳафтум дар ҷадвал номнавис мешавад. хуб, идомаи қуръапартоӣ рақами навбати ҳоло берун карда мешавад аз Сабад. рақами навбатӣ 6. бале, рақами 6 дӯстони азиз. хуб, рафтем ва боз идома мекунад. мебинем таҳти рақами шашум кадом даста муайян мешавад. Равшан клуб. дастаи Равшан таҳти рақами шашум ва дар ҷадвал аллакай муайян шудааст ки Равшан бояд дар даври аввал бо кадом даста бозӣ кунад. бисёр ҷуфти муносиб дар овози маросими қуръапартоӣ. хуб, идома медиҳем. Равшан имсол нияти дар пойгаи чемпионӣ талош карданро дорад. барои ҳамин мо барор мехоҳем ба тими Равшан ки мураббии хориҷӣ ҳам дар ин даста фаъолият мекунад. рақами 8. рақами 8. хуб, зери рақами 8 ҳоло муайян мешавад дастаи Эсхата. Эсхата. дастаи шимоли кишвар ҳамасола яке аз тимҳои устувор шуда истодааст ва умед мебандем ки дар соли 2025 боз натиҷаи хуб ба даст меоварад. рақами 9. рақами 9. зери рақами 9 ҳоло кадом даст аст? Субҳон Хоҷамов муайян мекунанд. Хуҷанд. дастаи Хуҷанд. инак ду дастаи шимоли кишвар пайи ҳам аз Сабад берун бароварда шуданд. идома медиҳем Нуриддин. ва Хуҷанд ҳам ҳамасола як дастае аст ки дар пойгаи чемпионӣ ҳамеша фаъол аст ва ҳамеша талош мекунад ва умедвор ҳастем ки натиҷаи хуб ба даст меоварад. рақами 12. рақами 12. хуб, зери рақами 12 Хулбук. дастаи Ҳулбук. вақте дар ҷадвал рақами 12 гузошта шуда будааст, инак дар марҳилаи қуръапартоӣ ҳам таҳти рақами 12 берун мешавад тими Ҳулбук, дастаи нави лигаи олӣ. рақами 5. рақами 5. ҳоло мебинем зери рақами 5 дар даври аввал муқобили дастаи Эсхата кадом тим аст? Вахш. дастаи Вахш. дастаи Вахш бо роҳбарии яке аз нобиғаҳои футболи кишварамон Муҳсин Муҳаммадиев имсол нияти бениҳоят хуб доранд ва шояд барои унвони чемпионӣ талош кунанд. хуб, инак рақами 11. рақами 11. рақами 11. Ҳосилот. хуб, дастаи Ҳосилот таҳти рақами 11 ҳоло муайян гардид. рақами 1. рақами 1 дар ҷадвал рақами 1 истиқлол буд. акнун ҳоло мебинем ки зери рақами 1 баъд аз қуръапартоӣ кадом даста қарор мегирад? Паншер. дастаи Паншер аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. хуб, идома дорад каме шаҳрҳоро тоб дид хубтар мешавад. шаффофият боз ҳам беҳтар мегардад. рақами 3. рақами 3. Барқчӣ. дастаи Барқчӣ аз шаҳри Ҳисор ва ҳоло таҳти ин рақам қарор мегирад. маълум аст ки 3 рақами дигар боқӣ мондааст.
рақами 2. рақами дувум аниқ аст ҳарифи ҳосилот дар даври аввал. КМВА клуби марказии варзиш артиш дастае ки қариб 80% бозингарони худро нигоҳ дошт. маълум мешавад ки онҳо ҳам ҳадафи хеле баланд доранд. хуб рақами 4. рақами чаҳорум рақами 4 ва ҳарифи дастаи хуҷанд. истиқлол ва бисёр ҷуфтҳои ҷолиб дӯстони азиз дар даври аввали рақобатҳои лигаи олӣ қариб бозиҳои марказӣ ҳам гӯем хато намешавад. хуб як рақам боқӣ мондааст ва он ҳам рақами 10. рақами 10. рақами 10. хуб шумо ҳам медонед ки таҳти рақами 10 акнун ҳарифи дастаи барқчӣ дар даври аввал кадом тим мешавад? Регартадас барандаи феълии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2024 ва тибқи қуръапартоӣ тамошобинони азиз бинандагони шабакаи мо айни ҳол муайян шуд ва дастаҳо ба ин тартиб қарор гирифтанд. хуб дар ҷадвал Паншер, клуби марказии варзиш артиш, клуби футболи барқчӣ, истиқлол, вахш, равшан, истаравшан, эсхата, хуҷанд, регартадас, ҳосилот ва ҳулбук. дар даври аввал тибқи қуръапартоӣ Паншер бо ҳулбук бозӣ мекунад, клуби марказии варзиш артиш бо ҳосилот, барқчӣ бо регартадас, истиқлол бо хуҷанд, вахш бо исхата, равшан бо истаравшан. қариб се бозии марказии даври аввал аст. хуб ба назари шумо аз миёни ҷуфтҳои равшану истаравшан, истиқлолу хуҷанд ва шояд вахшу исхата кадом ҷуфт беҳтаринтар аст? мо медонем ки ҳамаи ҷуфтҳо беҳтаранд, вале кадоми ин метавонад бозии марказӣ бошад ва диққатҷалбкунанда бошад? душвор аст гуфтан? ман фикр дорам ки ҳар се бозиҳо яъне ҷолиб мешаванд. Не, мо ҳам медонем ҷолиб мешаванд, лекин кадом бозии марказии истиқлол хуҷанд. ба фикри шумо Нуриддин? ба фикри ман ҳам ҳаминтур, барои ин ки дастаи истиқлол бо дастаи хуҷанд ҳам яке аз дастаҳои пурқувват бисёр дафъа дар ҷоми конфедератсия ҳам бозӣ кардааст ва бозии равшан ва истаравшан ҳам фикр мекунам ки на он қадар қафо мондааст аз ин бозӣ. чунки ду дастаи сермухлистарин ва фикр мекунам ки истаравшан имсол боз ҳам зиёдтар дастгир мекунад, ба хотире ки соли гузашта мухлисони беҳтарин муайян шуд. мухлисони дастаи истаравшан фикр мекунам ин бозӣ ҳам хеле ҷолиб мегузорад. бале, мо ҳам умед мебандем ки боз дар даврҳои минбаъда ки ҳатман тақвими мавсими имсолаи лигаи олӣ аз ҷониби лигаи футболи кишвар нашр мешавад ва эълон мегардад ва мо боз мебинем ки дар давраҳои минбаъда кадом дастаҳо тибқи қуръапартоӣ бо ҳам рақобат мекунанд. хуб дӯстони азиз, аз меҳмонҳои асосии маросими қуръапартоӣ Субҳон Хоҷамов ва Нуриддин Давронов, ҳарду ҳам собиқ бозингари тими миллӣ, изҳори сипос мекунем ки моро имрӯз ҳамроҳӣ карданд. ба шумо ҳам дар вазифаҳои дар пеши сода барори комёбӣ таманно мекунем ки имрӯз шумо ҳам то як андоза барои рушди футболи наврасон аллакай фикр мекунам қадамҳои худро гузоштед. ба шумо ҳам барори комёбӣ таманно мекунем. саломат бошед. дӯстони азиз, тавре гуфтем дастаҳо қарор гирифтанд дар ҷадвал ва даври аввали бозиҳо ҳам аниқ аст ки моҳи март бояд шурӯъ шавад ва ба ҳама дастаҳои лигаи олӣ барор мехоҳем ва 7 март тавре ишора мекунанд бозиҳои лигаи олӣ шурӯъ мешавад. назар ба солҳои гузашта хеле барвақттар аст ва умед дорем ки майдонҳои футболи кишварамон боз ҳам хубтар сари вақт омода мешаванд, чунки аксари бозиҳо тавассути шабакаҳои телевизионӣ
пахш мешавад. На танҳо мухлисони футболи тоҷик, ҳатто берун аз Тоҷикистон ҳам бозиҳои Лигаи олиро тамошо мекунанд ва дастаҳои худро мухлисӣ хоҳанд кард. бори дигар хотиррасон мекунем ки имрӯз дар маросими қуръапартоӣ роҳбарияти дастаҳо, мураббиён, футболбозон, масъулини Федератсияи футболи кишвар қарор доштанд. бори дигар хуш омадед ва ба ҳамаи шумо оғози мавсими имсолаи футболи кишвар муборак бошад ва ҳама барои пешрафти футболи кишвар заҳмат мекашем, талош мекунем ва бошад ки дастаҳои футболи мо шарафи футболи кишварамонро дар соли 2025 дар сатҳи қораи Осиё арзанда муаррифӣ кунанд. дӯстони азиз, бо шумо ҳам хайрхуш мекунем. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.